ҷурабек муродов сокини ноҳияи восе корманди суди ноҳияи восе аст. ӯ муддати 13 сол дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар федератсияи россия қарор дошт. соли аввали муҳоҷират ҷурабек ба мушкилотҳо дучор омадааст. аз тарафи корфармо ҳуқуқҳояш поймол карда мешуд. ҳаққи меҳнаташро гирифта наметавонист. вақте ками хелшед рости гап рафтем зора тавалло кардем сумо мо намедонистем дар куҷо бурем ки ба ки муроҷиат кунем. хай ёфтем бачаҳои бо ҳами посредникое ки моро ҳами миёнаравое ки ҳами корро да моро бурда доданд ора зора кардем. хулоса ки сумо нагирифтем барое ки ҳуқуқҳои худмона ки намедонистем нагирифтем сумона бесум 5 моҳ 6 моҳ ҳамин хел мешед ки кор мекунӣ сум наметавон бесум мебурӯи миёӣ. бо гузашти солҳо дар муҳоҷират ҷурабек шахси кордида гашт. дар бораи ҳуқуқ ва манфиатҳои муҳоҷири меҳнатӣ маълумот пайдо намуд. ҳодисае ҳам шуд ки барои гирифтани ҳаққи меҳнаташон онҳо корфарморо ба суд кашиданд. ҳамин хел ҳолатҳое буд ки дар федератсияи россия вақте ки кор кардем корфармо ҳуқуқҳои моро поймол карда ҳамин музди маоши моро надоданд. ҳаст ҳамин хел ташкилотҳо ҳамин хел организатсияҳое ҳаст ки мисол мо метавонем дар онҷо муроҷиат کنیم. شما کجا مراجعه کردید؟ ҳаст центр мигратсияи закон дар шаҳри Москва хоб бо роҳбарии Гавҳар Қандиловна Ҷураева. ҳаст профсоюз трудящихся мигрантов меган. хоб мо вақте ки ба центр мигратсияи закон муроҷиат кардем ҳамин организатсияи мигратсияи закон ба номи корфармо хеле мактуб навишт, мактуби огоҳнома ки шумо ҳамин хел ҳуқуқҳои шаҳрвандои моро поймол кардагин. агар дар муҳлати 10 шабона рӯз ҳамин проблемаро агар ҳал накунем, яъне ки ҳамин шаҳрвандои моро агар маошашонро натиҳем, шумо метавонем ки ба суд, прокуратура ё хел мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунем. ҳамин хеле шуд ки корфармо суми моро дод, лекин ҳамин ҳамаша не 100% надод. частичнаги қисман 10,000 5,000 рубли русӣ ҳамин хел дод. бар суд муроҷиат кардем. дар ҳамин вақт дар суд муроҷиат кардем. ҳамин судебный процесс хеле дароз давом кард, 9 моҳ давом кард. хулоса ки мо ҳам деларо бридем. ҷурабек мегӯяд барои он ки муҳоҷири меҳнатӣ ҳуқуқҳои худро ҳимоя карда тавонад, ӯ бояд забони русиро донад. як нафар не 10-20 нафарҳо ҳамин хел мешаванд, садҳо бачаҳо ҳамин хел мешаванд. обши агар сумаша ҳисоб кунанд миллионҳо қарздор мешаванд, фиреб мекунанд бачаҳои тоҷика. хеле бисёр мешавад хеле корро. хеле бисёртар ҳуқуқҳои тарафи аста агар ҳамин масъалаи тоҷико ҳамин аст ки як проблемаш ҳамин ки агар забони тоҷикиро вақте ки надонанд, кормандои политсия бисёртар забони русиро агар надонӣ, мисол вақте гап задан маълум мешавад ки ҳамн то чӣ андоза ҳамн одам савод дорад. агар вақте ки диданд ки саводи сустай, забони русиро намедонӣ, агар ҳуҷҷатҳо 100% бошаданд, мегиранд мебаранд адел барои тафтиш кардан. мебинанд ки тамоми база қати проверкаш мекунанд. полини фсб, мвд, фмс ҳамаи линиё қати проверкаш мекунанд. аммо худшон медонанд ки ҳамин ҳуҷҷатҳои шумо дуруст аст, не ки аз сабабе ки забониро ки надонӣ, баъд ягон хел баҳона меёнанд барои сум гирифтан. ҳаст ҳамин хеле бисёр мешавад. бачаҳо мераванд кор мекунанд 2 моҳ 3 моҳ 5 моҳ 6 моҳ бо як худшоне бо мисол 2-3 нафари дигарро меёранд корда. кори назай фоидаш назай гуфта меёнд дар онҷо кор мекунанд. худашон сумша наметан. бо бачаҳое ки мисол овардаги орам сумша наметан. ҳамашон аср мекунанд. ӯ бача дар ҷамъият дар Тоҷикистон қарздор мешавад. акои бачаҳое ки бурдаги ёро бояд сумша доданд дар кора. агар фақат ба суд муроҷиат кунанд, ба суд дар асоси аризаи шахсе ки ба суд муроҷиат мекунанд, суд ҳамонро ҳуҷҷатҳоро нигоҳ мекунанд. баъди хеле ки бачаҳо ҳам бисёра исбот карданаш бисёр мушкил аст, чунки чӣ надоштанд, шартнома надоштанд. мисол исбот кардан намешавад. ҳамин шартнома доштан ҳатман як шарти бас яке аз шартҳои асосиш ҳамин шартнома корӣ доштан бо корфармо. ҷурабек аз муҳоҷират бо маълумоти олӣ баргашт. ӯ ба орзуи давраи кӯдакиаш ки мехост дар оянда ҳуқуқшинос шавад расид. факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи дӯстии халқҳои шаҳри Москваро бо ихтисоси ҳуқуқшинос хатм намуд.
بسیار مشکل برای کارفرما اگر وقتی که شخص اگر حقوق خودش بداند زبان روسی را نه بداند در اون وقت کارفرما دیگر فریب کردن نمیتونه چون که کودکس حقوق ایرانی ماموری فدراسیون روسیه گفته که برای کار کردن چی حجت در کار اگر مثلا همه حجت ساز باشند همه حجت داشته باشه حجت لازمه که برای کار هست اگر همش باشد در اون وقت مثال فریب کردن نمیتونه. جورابک دیگر به مهاجرت رفتنی نیست. در سود ناحیه وسیع او به حیث یاردمچی شده کار میکند.